салом алейкум шогирдои азиз, имрӯз ба шумо як намуд тарзи пора кардани духтани як намуди нави стойкаи пешаки ҷинҷакдор. Аввал чӣ кор мекунем? Да фрузелин аввал духтаро қола ба ҳамун тарафи пеша мебурем ки да материал хатогӣ накунем. Аввал чӣ кор мекунем? Гарлавинаи кленти мо тайёрш 16 8 мегирем. 8 гирифта отметка мемонем духтаро. Отметка ки мондем 12 сантиметр гуфт ки пешаки ҷинҷакдор биёяд. 12 сантиметр ҳаққи вай мегирем, ҳаққи ҷинҷаки пешак. 12 сантиметр ҳаққи ҷинҷаки пешак. Китфи мо тайёрш 10 ки боша 13 сантиметр ҳаққи китф мегирем духтаро. Ана михел отметка мемонем духтаро. Баъдан 2 сантиметр поён мефуроем. 2 сантиметр отметка монда. Китфмуа мекашем. ана баъдан чӣ кор мекунем? Дарози пешака акнун сантиметр мекунем. ана акнун пешаки мо клен нахост ки ҳамин стойка да гарданаш часпидагӣ биёяд, гуфт ки хеле поёнтар биёяд. Ай ҳамин сабаб шумо метавонед ки ҳамин да гардан хеле часпидагӣ хушро биёяд, метавонед ки камтар поёнтар кунем. Мо ҳозираша ба хости клен меном. Та дарози пешаки мо тайёрш 15 1 сантиметри дига ҳаққи вай, ҳаққи дарзи китф инҷа отметка мемонем. 3 сантиметрига иҷа стойка меояд духтаро. 3 сантиметрига ҳаққи стойкара отметка мемонем. ана михел духтаро. Баъдан чӣ кор мекунем? Ана ами мо иҷа ҳаққи шимшимакай ку ана амиҷара духтаро ана михел ана ки кругли михел кругли неву камтар кругли шакл ана михел духтаро пайваст мекунем. Аввал хирача мекашему, баъд рӯшанш менем. Ана михел духтаро. ина духтаро барои шумо рӯшанш кардам ки барои шумо ина фаҳмо бошад духтаро. ина михел кругли неву камтар кругли шакл ана михел мекашем. Баъдан чӣ кор мекунем? ана акнун проймаи остинуна меёбем. Проймаи остинун 18 сантиметр поён мефуроем духтаро. 18 сантиметр поён мефуроем. ана михел пайвастш карда. ана михел 18 сантиметр поён ки фуромадем духтаро. ана михел дар даруни ҳамин чоркунҷамо ана михел кругли мекашем. ана михел камакак ай тарафи пеш мебурорем. Да иҷа пайвандаш мекунем. ана михел духтаро. ана акнун абховат груда меёбем духтаро. Абховат груда ай ина иҷа меёбем духтаро. Айнаи барои ида ҳаққи шимшимак меояд. Инара ҳаққи хати рост мекашем ки буфаҳмем. барои вайш да шимшимак меояд духтаро. абховат груди мо тайёрш 106 тайёр 106 тақсим кунем 26 27 мешавад духтаро. 27 4 сантиметри дига ҳаққи дарз мегирем духтаро. ана михел поёнша трапеция мерем. ана акнун ҳамира духтарози мебарему дар рӯи материал монда хат мекашем. духтаро ина буридемаш қолаба шумо старатса кунен духтаро ҳамин абховат груда ё калон бизанен ё ки пака ҳамин пешака туғри кунен тайкаша бизанен, пака абховат груда назанен, барое ки вақте ки ҷинҷак мекунем яке абховат груди ту майдагӣ накуна. ина духтаро ки дар рӯи материал монда ҳамин хел хат мекашем, материала мебарем. духтаро ина вай қолаба дар рӯи қад монда фақат тарафи пеша, фақат пешака тарафи пешти қада оли пака не. ина чӣ хеле да қолаб нишон додам. ана михел гирифтам фақат абховат груда духтарако зиёд бигире ки вақте ки пеши стойкамон шимшимак меояд ко абховат груди ту тангӣ накуна. ина қада трапеция духтаро рафтем. қада трапеция оли пака лави думана намезанем. ана михел брида духтаро тарафи пеша ду маротиба строчка мерем, пешака туғри мекунем. шогирдои азиз, вақте ки ду маротиба михел строчка рафтем, ана михел ҷинҷак дода як бор да манекен мепӯшонем духтаро. расчёти гарлавинамова мегирем. расчёти пешак дарози пешаки мо бояд тайёрш духтаро 15 биёяд, иҷара 16 бояд биёяд. 3 сантиметр ига иҷа ҳамун стойкамон меояд. клен нахост ки дар гарданаш хеле часпидагӣ биёяд, гуфт кушодак биёяд. баъд расчёти гарлавинара мегирем 3 сантиметр и тараф, 3 сантиметр ига и тараф стойка меояд. ана хеле монда расчётомова мегирем духтаро. ана акнун дар рӯи пуштак монда қада мезанем. духтаро ина 8 сантиметр ҳаққи вай гарлавинара гирифтем, 3 сантиметр иҷа ҳаққи бо иҷа стойка меояд. чӣ хеле ки тайкаши вая задем, ирам ҳама хел поёнша трапеция. вақте ки пешака дар рӯи пуштак мондам задам, ай сабабе ки пешакмо ҷинҷак дора туғри нагирифт, ай ҳамин сабаб пуштака адел набо задам. ана акнун китфора мечаспонем. шогирдои азиз, ина патайнои замока дар пушташ часпондем. ина духтаро аккуратняк
ана акнун китфорам часпондем духтаро, ҷинҷакора туғри кардем. Ана акнун дар рӯи нами вай материал монда, дар рӯи дублерин анам хел монда духтаро, инам хел чӣ хел лозим аҳамият бен, чӣ хел пешакам мондагим, пешака ба пиштак қати зиёд ёш қати духтаро, старатса мекунем зиёти кнал камине. Зиёд ёш қати мегирем, баъдан айҷа меброрем лишниша. Инам хел монда хат кашидам гирду гирди ҳами, баъдан 5 сантиметри отметка монда, инам хел кашидам. Ина духтаро пешака ки бигирем, инам хел кругли як меояд. Ана акнун дублерина мо да материал часпонда вай мекунем, стойкамона тайёр мекунем. Ана акнун духтаро ина дублерина часпондем, дитами хеле тайёр кардем. И калонаю ҳеҷ гап надора, главни камина кна лишнигиша баъд меброрем. Анам хел тарафи дуюмгиша монда, анам хел 1 сантиметр айсини дурун, анам хел духтаракҳои хушрӯ строчка мерем. Шогирдои азиз, ина ди тарафа клейка кардам духтаро, ина часпондамш тайёрш кардам. Ина айсини тарафи чапанагиш духтаро, ина айсини тарафи чапанагиш ручкае ки утукиш мекунӣ мерава, инам хел хушрӯак 3 сантиметр бояд ҳами стойкаи мо тайёрш биёяд. Айсини чапанагиш инам хел хат кашидам духтаро, инам хел хат кашидам. Ана ҳами мобайни ҳамира мобайни пешака ёфта вай мекунем. Айсини мобайн анам хел строчка мерем. Аввал дасти қати медузем. Агар ки туғри ки гирифт, баъд мошина қати мерем. Анам хел мечаспонем пешака дар стойка. Шогирдои азиз, ина стойкаро часпондем. Клиенти мо нахост ки камтар хел танг часпидагӣ да гардан биёяд. Гуфт ки кушодак биёяд ки намехоҳам, ай ҳамин сабаб мо сантиметрамо клиента карем. Ина духтаро шимшимакош. Ина оли бо тайкаш аснаровка кунем, хат падаҳа мара ки будузем, бо хушрӯтар меояд. Ҳозираш ина қарем. Ана акнун қадра духта лави думана полу круг мезанем духтарово, тайкаш аснаровка карда остиноро мечаспонем.